чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2026 бо шукӯҳу шаҳомати хоса дар ҳузури мухлисони сершумор доир гардид. рӯзи дуюм ҳам рақобатҳои ҷолибу диданӣ ва натиҷаҳои ғайриинтизорро дар пай дошт. дар вазни 78 кило узви дастаи шаҳри ноҳияҳои тобеи марказ Маҳмадшариф Наҷмиддинов бо нишон додани маҳорати баланд ҳамаи ҳарифони худро шикаст дода ба финал баромад. дар рақобати ниҳоӣ Наҷмиддинов бо варзишгари дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Субҳиддин Халилов даст ба гиребон шуд. дар ин рақобати бисёр сахт Наҷмиддинов зафар ёфта бори дуюм пайи ҳам унвони қаҳрамони кишварро соҳиб гардид. чигуна шумо медонед бори дуюм аст ки ман пай ҳам қаҳрамони Тоҷикистон мегардам ва парсол ҳам ду карат қаҳрамони мусобиқаи байналмилалӣ дар худи Тоҷикистон гаштам ва ҷоми раиси шаҳр ва мусобиқаи байналмилалӣ ки дар Панҷакен баргузор гардид, ман дар ин мусобиқаи бонуфуз тавонистам байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонро парафшон намудам. ва чигуна шумо дидед ки имрӯз чӣ хел ҳарифҳо ба қувват буданд, сухбатҳо бо шиддат мерафтанд ва ин ҳама талоши кӯшиши ғайратиҳои шабонарӯзӣ буд ки ман тавонистам ки дар ин қаҳрамони Тоҷикистон сазовори ҷои аввал гаштам ва қаҳрамони Тоҷикистонро ноил шудам. дар финали вазни 86 кило ҳақназар Назаров аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва Беҳрӯз Имомов аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба ҳам омаданд ки дар натиҷа Ҳақназаров бо дарёфти 2 имтиёзи паҳлӯ ғолиб шуд. ва як ҳаракати дигар бор аз ҷониби кӯтоҳтарин фурсат барои медали тиллои вазни 95 килограмм Муҳаммад Иқбол Тошев аз дастаи Суғд ва Туйчибек Шарипов аз тими Душанбе-2 бо ҳам рақобати шадид бурданд. қувваҳо дар ҷараёни сабқат баробар буданд. дар сонияҳои охири вақти асосӣ паҳлавони суғдӣ имтиёзи лозимаро соҳиб шуду ғолиби мусобиқа гардид. паҳлавони сангинвазни тоҷик Хуршед Маҷидов имсол дар вазни худ имкон дошт қаҳрамон шавад, чунки яке аз ҳарифони азалӣ Шакармамад Мирмамадовро дар даври ниманиҳоӣ мағлуб карда ба финал баромад. вале Шариф Назриев пеши роҳи ӯро гирифт. дар сабқати ниҳоии вазни ҷамъи 95 кило Шариф Назриев бо имтиёзи ҳалол ғолибиятро соҳиб шуд. ҳамин тариқ дар Фарҷом маросими ҷоизасупорӣ доир гашта ба ғолибон медал, ифтихорномаҳо тақдим шуданд. ёдовар мешавем ки беҳтаринҳои чемпионат дар ду мусобиқаи байналмилалӣ, ҷоми раиси шаҳри Душанбе ва чемпионати ҷаҳон ҳуқуқи иштирок карданро пайдо намуданд. имрӯз тайёрии мо хуб буд. рақибон барои мо на он қадар мушкил афтонданд. ба осонӣ хушбахтона тавонистем ки ба ҳама ҳарифон ғолиб бароем ва сазовори медали тилло гардем. омодагиҳо бисёр ҳам дар сатҳи хуб буд бо ҳамроҳии мураббии худ Темур Раимов ва Сурох Абдураҳмонов ки машқҳои дастаҷамъона гузарондем ва дар як рӯз 2 то 3 маротиба тамрин мекардем ва имрӯз натиҷаи тамринҳо ба мо як натиҷаи хуб доданд ки тавонистем ҷои аввал ешғол намоем.